Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити хариду фурӯши хонаҳо дӯстон. Нафароне ки бори аввалон дар канали мо ҳатман обуна шавед, лайк монед дӯстон, наворҳои моро бубинед дӯстон. яке аз маҳсулотҳои ширкати мазкур ин хемахем мебошад. Дору пурра гиёҳӣ буда барои бемориҳои псориаз, хоришак, артрит, буғондард, камхунӣ, диабети қанд, фишори баланд, стресс, камхобӣ, запор, артроз, саратони хун, бемории меъда ва рӯда, шамолхӯрдагӣ, иммунитети паст, хотираи заиф истифода бурда мешавад. айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Фирдавсӣ ки празент дӯстон маҳаллаи Сомон як хонаи фурӯши ана ҳамин аст дӯстон. Нараи хона полни асфалт аст дӯстон. Пеши масҷиди генерал инҷо мактабам ҳаст дӯстон. Аз роҳи калон то пеши хона 700 метр роҳ аст дӯстон. Хонаи фурӯши ана ҳамин аст. Дар омада ба навор мегирем. Дар пеши хона латоки ҷубори об аст дӯстон. 2/6 сотиқ замин, 3 дар хона, 100 квадрат. Хонаҳо ба кирпичи сурх бардошта шудааст. Об ҳаст дӯстон. ин тарафҳои обдор, свет ягон камбудӣ надорад. Документҳои хона 100% дӯстон. Аз сари роҳ дӯстон инҷо як ҷои кухни кардагиан ва ҷои инҷо ҳоҷатхона, инҷо бошад душевой дӯстон. хоб 3 дар хона дар инҷо дӯстон. Инҷо бошад як боғ дарахтҳои мевадиҳанда. 100 квадрат гуфтем. 2 дар хонае ки мебинем, ин якум хона дӯстон, 4x4, якто кондитсионер. Хонаҳо ба кирпичи сурх бардошта шудааст. Як тиреза аз тарафи роҳ. ин хона ҳам дӯстон 4x4 аст. инаш сеюмги хона 5x4, як зали калон. хоб дӯстон, обашам дидем, об ҳаст, свето таъмин аст, светои шаҳрӣ. инҷо ҷо аст барои ягон чир кардан. отдельно метавонед ягон кухни калон дар инҷо кунед дӯстон. кухнишон гуфтем дар инҷо аст дӯстон. ба навор намегирем. хоб якто кондитсионер дар инҷо дӯстон. хонаро нав бардоштагиан, документҳояш 100%. ноҳияи Фирдавсӣ, Гипразем, маҳаллаи Сомониён, Сомонӣ 1 дӯстон. 2/6 сотиқ замин, аз роҳи калон то пеши хона дӯстон 700 метр роҳ.
пеши масҷиди генерал. Мактабам наздик дӯстон. 100 квадрат хонао ба кирпичи сурх бардошта шудааст. нархи ин хона 470 000 сомон срочно фурӯхта мешавад дӯстон. муомила дорад. ду номер аст дӯстон. дар як номер ватсап ҳаст 919 69 87 81. дар ана ҳамин номер ватсап ҳаст дӯстон. як номер дигар 917 90 27 47. метавонед дар ин номер прамои занг занед дӯстон. хоб, раҳмати калон барои диққат. дар канал омӯна мешавем, лайк мемонем. нашуд реклама. дар номерҳои поён будаи мо муроҷиат кунед. ҳатман кӯмак мерасонем дӯстон. худо нигаҳбонатон.